Ректори Донишгоҳи давлатии кишоварзии шаҳри Воронежи Русия як устоди ин донишгоҳро ки як моҳ пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ навишт донишҷӯёни тоҷик зарбу тақсимро намедонанд танбеҳ додааст. Николай Бухотяров, ректори Донишгоҳи давлатии кишоварзии Воронеж, рӯзи 12 январ бо нашри як изҳорот дар вебсайти расмии донишгоҳ гуфт, коллективи донишгоҳ гуфтаҳои Алексей Шапошникро комилан ҷонибдорӣ намекунад. Бухотяров гуфт, аҳли донишгоҳ аз шарҳу тавзеҳҳои зиёд дар расонаҳо вобаста ба гуфтаҳои шахсии профессор дар робита ба таҳсили донишҷӯёни хориҷӣ дар ин донишгоҳ хеле хашмгин шуданд. Изҳороти ректори Донишгоҳи давлатии кишоварзии Воронежи Русия дар ҳолест ки рӯзи 28 декабри соли 2017 профессор Алексей Шапошник, мудири кафедраи химияи ин донишгоҳ, дар саҳифаи худ дар шабакаи иҷтимоии фейсбук навишт: донишҷӯи ин донишгоҳ аз Тоҷикистон зарбу тақсими оддии ададҳоро иҷро карда наметавонанд. Имрӯз дар ҷараёни имтиҳон аз донишҷӯи тоҷик пурсидам ки 3 тақсими 3 чанд мешавад. 3 посух дод ӯ бо чеҳраи хандон. Ман фикр кардам ки ӯ русиро намефаҳмад ва дар варақ навиштам ки 3 тақсими 3 баробари чанд аст. Ӯ боз дар ҷавоб навишт 3, навишта буд дар саҳифааш профессор. Шапошник дар идома аз гуфтаи ҳампешаи дигараш устоди математика иқтибос овард ки гуфтааст маҷбур аст ба донишҷӯёни тоҷик барномаи мактабиро таълим диҳад. Профессор навишт ҳамкасбам аз кафедраи математика нақл кард ки дар давоми як семестр ӯ донишҷӯёни тоҷикро тарҳу ҷамъи ададҳои якрақамиро омӯзонда тавонист, аммо онҳо зарбу тақсимро ёд нагирифтанд. Шапошник дар идомаи навиштаҳояш аз сиёсати вазорати маорифи Русия танқид кард ки ба гуфтаи ӯ бо ҷалби донишҷӯёни тоҷику қирғиз ва туркман ҷои донишҷӯёни русро танг мекунанд, ҳолон ки таҳсил аз ҳисоби буҷети Русия аст. Татьяна Шипилова, раҳбари шӯъбаи кор бо донишҷӯёни хориҷии Донишгоҳи давлатии кишоварзии Воронеж, рӯзи 12 январ дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, дар як ҷаласаи кормандон амалкарди профессор Шапошник маҳкум карда шуд. Ӯ гуфт, изҳороти ректор баёнгари назари ҳамаи устодони донишгоҳ аст. Шипилова дар посух ба суоли радиозодӣ ки таври расонаҳои шаҳри Воронеж навиштанд профессор Шапошник аз кор ронда мешавад ваёне гуфт, маъмурияти донишгоҳ ба ин устод танбеҳи сахт дод ва дар мавриди дар кор боқӣ мондан ва ё тарки донишгоҳ кардан худи профессор Шапошник тасмим мегирад. Зимнан расонаҳои Русия аз ҷумла шаҳри Воронеж ҳамагӣ ба ҳимоят аз Шапошник бархоста навиштанд маъмурияти донишгоҳ профессорро барои ҳақгӯяш аз кор ронда нест. Инчунин ифтитоҳи парвандаи барангехтани адовати қавмӣ ба ӯ таҳдид мекунад. Бегонаситезии матбуотии рус мавзӯи нав нест ва дар ҳар як маврид матбуот дар Русия камтарин ҳодисаҳоро ба ширкати тоҷикон ба кӯли пӯшиш медиҳад. Аммо мудофиёни ҳуқуқи инсон инро нақси ҳуқуқи муҳоҷирон медонанд. Профессор рӯзи 9 январ саҳифааш дар фейсбукро якҷо бо навиштаҳояш дар мавриди донишҷӯёни тоҷик пок кард ва ин амалкарди ӯ ба оташи қавмгароёнаи матбуоти рус равған рехт. Сарвар Бахтӣ, сухангӯи сафорати Тоҷикистон дар Русия, гуфт, расонаҳои шаҳри Воронеж зиёд ба ин мавзӯъ доман заданд ва пас аз ин сафорат бо маъмурияти донишгоҳ дар тамос шуд. Ӯ гуфт, аз раҳбарияти донишгоҳ ба мо гуфтанд ки ин мавқеи донишгоҳ нест, донишҷӯёни зиёди тоҷик дар он ҷо таҳсил доранд ва хуб ҳам мехонанд. Дар донишгоҳ ҳам ба мо ваъда доданд ки бо ин устод дар мавриди гуфтааш суҳбат хоҳанд кард. Дар донишгоҳи давлатии кишоварзии Воронеж айни замон 360 донишҷӯи хориҷӣ таҳсил мекарданд ки ба гуфтаи мақомоти донишгоҳ танҳо 49% онҳо аз ҳисоби буҷаи Русия мехонанд. шумораи аз ҳама зиёди донишҷӯёни тоҷик дар хориҷа дар Русия ҳастанд. Ба иттилои сафорати Русия дар Тоҷикистон айни ҳол беш аз 20 000 донишҷӯи тоҷик дар мактабҳои олии ин кишвар таҳсил мекунанд. Бар замми ин ҳар сол ҳудуди 4 000 донишҷӯи тоҷик барои таҳсил озими ин кишвар мешаванд.